салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, худо нигаҳдортон бошад. Як видеоро 2 рӯз пеш бародар партовад кӯдакаш дар больница беҳад аз тиҷоли состояние буд. Дар реаниматсия имконияти успеҳ накардем бимонемаш ай видеои бисёра. Дӯстон, ҳозир ҳамун кӯдак аз дунё гузашта дар больница. Вазъияти падараш хеле безеб, падар модар надорад ягон сум. Рақамҳои падаршан, мақсад номрои картаи падаршан, илтимос касе метавонад 1 рубл 10 рубл чӣ қадар метавонад, кадмет наметавонад зангаш бизанед ҳамдардӣ кунед, ёки кадмет имконият доред бире дар бараш бошед. дар ин шаҳри Москва илтимос ина рақамош, ина номрои телефонаш қатъи гап зани ҳамсоҳбаше. худо нигаҳдортон, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Ассалому алейкум. илтимос видеоро паҳн кунед. ҳамун як лайк, як комментарий, як паҳн кардан ҳечи намеравад. иншоаллоҳ хеле кори ҳамун бародар. мақсади ҳамин лайк, комментарий ҳамин яче ки видео камакак пеш мерава. баъзе бародарҳое ҳастанд ки савдогаранд, тиҷораткори хубанд, сумми хуб доранд. ҳамин вақт ки медирои ютуб, вақте ки ҳамун лайк аҷиқта пештарак рафтаи вай мебина, мегира ҳамун сумша хайр мекунад. анмиқа мақсаде ба валлоҳ тамом, дигар ягон чи фоида нест. комментарий фоида фақат пеш мерава. одаме ки надидиян ёки сториси шумо ки да имо ватсаптон мекунед ёки да чӣ мекунед инстаграм ту ҳамун сторисҳои шуморо мебинанд. ҳамун бародарон мегиранд кӯмаки хушҷон. ба ҳамун хотира набошад бисёр мо просмотр дорем, вақт дорем, мақсад 24 соат дар телефонем. баъзе савдогаре ҳастанд ки имконият тамошо надоранд, яке мебиранд, ёки як додарша, як продавец мебинанд, ҳамин вазъията мегира сум меордан. ба ҳамун хотир илтимос видеоро паҳн кунед. ҳечи ай шумо намерад. худо нигаҳдорту. худованд сабр ҷамил бита падар модари маита. ассалому алейкум.